Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин посӣ. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Маҳфили адабӣ ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Лоиқ Шералӣ. Шунавандагони арҷманд медонанд, ки мо дар бахши пешини гуфторамон то бадон ҷой расидем, ки Рустам аз Мозандарон ба назди Ковусшоҳ бозгашт. Аз пайи ӯ шоҳи ҷодувон размро оғоз кард. Ковус аз ин ҳангома огоҳ шуд ва Рустамро бифармуд, то камари кин бубандад. Аз номдорони Мозандарон Ҷӯё ном бар эрониён шабохун зад ва дов мезад, ки ҳамнамарди ӯ кӣ буда метавонад. Яке Рустам бо рахши диловари хеш ба овардгоҳ мисли пили маст даромад ва наъра зад, ки дигар бо Ҷӯё ҳангоми оромишу осоиш нест. Ҷӯё низ мегуфт, ки аз ханҷари сардарави ман имин машав. Чун ин суханҳоро Рустам тамом шунид, Ҷӯёро аз зин ҷудо кард, аз пушти аспаш ба хок афканд. Чун далерони Мозандарон ин саҳнаро диданд, ҳама яксара тиғи кин кашиданд ва 2 ҳафта бо лашкари Эрон ҷангиданд. Дар рӯзи ҳаштум Рустам бо шоҳи Мозандарон ҷангид ва чун найзаи бар камарбанди ӯ зад, ӯ ба як лахт кӯҳ табдил ёфт ва ҳеҷ он санги гарон аз ҷой бар нахост. Рустам он лахти кӯҳро сари дӯш пеши саропардаи шоҳ оварда ба эрониён супурд ва ба ду гуфт, ки беҳтар аст аз санг пайдо шавӣ, вагарна бо табар сангро пора пора мекунам. Чун санг ин таҳдидро шунид, аз санг пайдо шуд. Рустам дасти ӯро гирифта назди шоҳ бурд. Шоҳ дид, ки як зиштрӯист, бифармуд то пора порааш кунад. Шоҳ Ковус аз мардонагии Рустам басо болид ва офаринҳо хонд. Аммо Рустам мегуфт, ки ин ҳама ҳунарҳоро ӯ аз авлод омӯхтааст, бинобар ин авлод бояд шоҳи Мозандарон бошад. Ковус ба авлод тоҷи шоҳӣ супурд ва худ сӯи Порс рӯ ниҳод ва баъди чанде бо шоҳи ҳомаварон ҷанг орост. 3 лашкар аз эрониён чунон бо лашкари ҳомаварон ҷангиданд, ки нахустин сипаҳдори ҳомаварон аз Ковусшоҳ зинҳор хост ва розӣ шуд бо ҷигарон ҳамчунин ганҷу хоста бидиҳад. Аммо гӯяндае гуфт, ки шоҳи ҳомаварон духтаре дорад Судоба ном, болояш зеботар аз сарв, беҳишти ороста, покиза чеҳру покиза тан. Ковусро دل از جای جنبید و به نزد شاه هاماوران خواستگار فرستاد. شاه هاماوران ناچار دخترش را پیش خواند و مطلب را عرض کرد. سودابه نیز گفت اگر چاره نیست از او بهتر غمخواره نیست. الغرض با راه و رسم خسروانی کاووس شاه سزا دید سودابه را جفت خویش، از او کام بستود به آیین و کیش. اکنون بشنوید دنباله داستان را. گویندگان عبدالقادر منیازов، گلنسا زمانی، نرزالله و بیرنگ کوهدامنی. گرفتن شاهی هاماوران کاووس را. غمین بود بدین شاهی هاماوران، ز هر گونه چاره جست اندران. چو یک هفته بگذشت هشتم پگاه، فرستاده آمد به نزدیک شاه. که گر شاه بیند به مهمان من، بیاید خرامان سوی خان من. شود شهر هاماوران ارجمند، چو بینند رخسار شاهی بلند. بر آن گونه با او همی چاره جست، نهانیش بد بود و رایش درست. مگر شهر و دختر بماند بدوی، نباشد مگر بر سرش باژ اوی. بدانست سودابه رای پدر، که با سور پرخاش دارد بسر. به کاووس کی گفت کاین رای نیست، تو را خود به مهمان او جای نیست. نباید که با سور جنگ آورد، تو را بی بهانه به چنگ آورد. ز بهر من است این همه گفت و گوی، تو را زین نیاید جز اندوه بروی. ز سودابه گفتار باور نکرد، نمی داشت زیشان کسی را به مرد. بشد با دلیران و کنداوران، و مهمانی شاهی هاماوران. یکی شهر بود شاه را شاه نام، همان از دری سور و جشن و خرام. بدان شهر بودیش جایی نشست، همه شهر سر تا سر آذین ببست. چو در شاهه شد شاهی گردن فراز، همه شهر بردند پیشش نماز. همی گوهر و زعفران ریختند، به مشک و به عنبر برآمیختند. به شهر اندر آواز رود و سرود، به هم برکشیدند چون تار و پود. چو دیدش سپهدار هاماوران، پیاده شدش پیش با مهتران. از ایوان سالار تا پیش در، همه در و یاقوت بارید و زر. به زرین طبقها فرو ریختند، به سر مشک و عنبر همی بیختند. به کاخ اندرون تخت زرین نهاد، نشست از بری تخت کاووس شاد. همی بود یک هفته با می به دست، خوش و خرم آمدش جای نشست. شب و روز در پیش چون کهتران، میان بسته بود شاهی هاماوران. ببسته همه لشکرش را میان، پرستنده در پیش ایرانیان. Бадин гуна то як сар эмин шуданд, зи чуну чарову зи биму газанд. Сари ҳафта буданд ороста, сиголида ваз ҷой бархоста. Зи барбар ҳама лашкар огаҳ шуданд, сиголиш чунин буд дар раҳ шуданд. Зи барбарситон чун биёмад сипоҳ, ба ҳомоварон шоддил гашт шоҳ. Шаби бонги буқ омаду тохтан, касе ро набуд орзу сохтан. Гирифтанд ногоҳ Ковус ро, ҳамон геву гӯдарзу ҳам тӯс ро. Чу гургину чун зангаи шоварон, ҳама номдорони кундоварон. Гирифтанду бастанду дар банд сахт, нагунсор гашта ҳама фарру тахт. Чӣ гӯяд дар ин мардуми жарфбин, чӣ донӣ ту эй кордон андарин? Чу пайвастаи хун набошад касе, набояд бар ӯ будан эмин басе. Бувад низ пайваста хунӣ ки меҳр бибуррад зи ту то бигардадш чеҳр. Чу меҳри касеро бихоҳӣ ба суд, бибояд ба суду зиён озмуд. Бувад ку ба чоҳ аз ту камтар бувад, ҳам аз рашки меҳри ту лоғар бувад. Чунин аст кайҳони нопок рой, ба ҳар бод хира биҷунбад зи ҷой. Чу Ковус бар хирагӣ баста шуд, ба ҳомоварон рой пайваста шуд. Яке кӯҳ будаш сар андар саҳоб, баровардаи эзид аз қаъри об. Яке диж бароварда дар кӯҳсор, ту гуфтӣ сипеҳр асташ андар канор. Бадон диж фиристод Ковус ро, ҳамон геву гӯдарзу ҳам тӯс ро. Ҳама меҳтарони дигарро ба банд, або шоҳ Ковус дар диш фиканд. Зи гурдон нигаҳбони диш шуд ҳазор, ҳама номдорони ханҷаргузор. Саропардаи ӯ ба тороҷ дод, ба пурмоягон бадраву тоҷ дод. Бирафтанд пӯшидарӯён ду хел, иморӣ яке дар миёни ҷалил. Ки Судобаро боз ҷой оваранд, саропардаро зери пой оваранд. Чу Судоба пӯшидагонро бидид, ба тан ҷомаи хусравӣ бардарид. Ба мушкин каманд андар афканд чанг, ба фундуқ гулонро ба хун дод ранг. Бадешон чунин гуфт кин банду дард сутуда надонанд мардони мард. Чаро рӯзи ҷангаш накардед банд, ки ҷома зиреҳ буду тахташ саманд? Сипаҳдор чун геву гӯдарзу тӯс, бидаррид дилтон зи овози кӯс. Ҳаме тахти заррин камингаҳ кунед, зи пайвастагӣ даст кӯтаҳ кунед. Парастандагонро сагон кард ном, суман пур зи хуну пуровоз ком. Ҷудоӣ нахоҳам зи Ковус гуфт, агарчи варо хок бошад нуҳуфт. Чу Ковусро банд бояд кашид, маро бегунаҳ сар бибояд бурид. Бигуфтанд гуфтори ӯ бо падар, пур аз кин шудаш сар, пур аз хун ҷигар. Ба ҳиснаш фиристод наздики шӯй, ҷигар хаста аз ҳам зи хун шуста рӯй. Нишаст он ситамдида бо шаҳриёр, парастанда ӯ буду ҳам ғамгусор. تاخت کردن افراسیاب بر ایران زمین. چو بسته شد آن شاه دیهیم جوی، سپاهش به ایران نهادند روی. ز دریا به کشتی و زورق شدند، وزین رو به صحرا و هامون زدند. چو آمد به ایران زمین لشکرش، پراکنده شد در همه کشورش. که گم شد ز پالیز سرو سهی، پراکنده شد تخت شاهنشهی. چو بر تخت زرین ندیدند شاه، به جستن گرفتند هر کس کلاه. ز ترکان و از دشت نیزه وران، ز هر سو بیامد سپاهی گران. گشن لشکری ساخت افراسیاب، برآمد سر از خورد و آرام و خواب. از ایران برآمد به هر سو خروش، شد آرام گیتی پر از جنگ و جوش. بشد تند افراسیاب از میان، برآویخت با لشکر تازیان. به جنگ اندرون بود لشکر 3 ماه، بدادند سرها ز بهر کلاه. شکست آمد از ترک بر تازیان، ز جست فزونی سر آمد زیان. سپاه اندر ایران پراکنده شد، زن و مرد و کودک همه بنده شد. چنین است رسم سرای سپنج، همه از پی آز با درد و رنج. سرانجام نیک و بدش بگذرد، شکار است و مرگش همی بشکرد. همه در گرفتند ایران سپاه، بر ایرانیان گشت گیتی سیاه. دو بهره سوی زابلستان شدند، به خواهش بر پور دستان شدند. که ما را ز بدها تو باشی پناه، چو گم شد کنون فر کاووس شاه. بگفتند هر کس که شورید بخت، به پیش اندر آمد کنون کار سخت. دریغ است ایران که ویران شود، کنام پلنگان و شیران شود. همه جای جنگی سواران بودی، نشستنگه شهریاران بودی. کنون جای سختی و جای بلاست، نشستنگه تیز چنگ اژدهاست. کنون چاره ای باید انداختن، دل خویش از رنج پرداختن. کسی کز پلنگان بخورده است شیر، از این رنج ما را بود دستگیر. فرستاد باید یکی پرخرد، به نزدیک رستم چو اندر خورد. یکی موبدی رفت و پیمود راه، بر پور دستان یل کینه خواه. بگفت آن کجا دیده بود و شنید، از آن رستم شیردل بردمید. ببارید از دیدگان آب زرد، دلش گشت پرتاب و جان پر ز درد. چنین داد پاسخ که من با سپاه، میان بسته ام جنگ را کینه خواه. چو یابم ز کاووس کی آگهی، کنم شهر ایران ز ترکان تهی. فرستاد هر سو به هر کشوری، بیامد به هر جایگه لشکری. ز زابل هم از کابل و هندوان، سپه جمله آمد بر پهلوان. برآمد قو بوق و هندی درای، بجوشید لشکر بدان پهن جای. به کردار آتش دلش بردمید، چو باد دمان لشکر اندر کشید. Паём фиристодани Рустам ба назди шоҳи ҳомоварон. Яке марди бедори ҷӯянда роҳ фиристод наздики Ковус шоҳ, ки ман омадам бо сипоҳи гарон сӯи разми солори ҳомоварон. Ту дил шодмон дору андӯҳ махӯр, ки инак расидам бадон буму бар. Ҳамон назди солори ҳомоварон бишуд номдоре зи кундоварон. Яке нома бинвишт бо гирудор, пур аз гурзу шамшеру пуркорзор, ки бар шоҳи Эрон камин сохтӣ, ба пайвастагӣ дар бад андохтӣ. На мардӣ бувад чора ҷустан ба ҷанг, на зуфтӣ ба сони диловар наҳанг, ки дар ҷанг ҳаргиз насозад камин, агар чанд бошад дилаш пур зи кин. Агар шоҳ Ковус ёбад раҳо, ту растӣ зи чанги бади аждаҳо. Вагарна биёрой ҷанги маро, ба гардан бипаймой ҳанги маро. Ҳамоно шунидӣ ту аз меҳтарон, ки чун кардам ҷанги мозандарон. Ҳамон разми пӯлоди ғандию бед, шунидӣ чӣ кардам ба деви сапед. Чу нома ба муҳр андар омад дуруст, Фириста шуду зуд раҳро биҷуст. Фиристода шуд то ба Ҳомоварон, бидодаш паёми ҷаҳонпаҳлавон. Чу пайғом бишниду нома бихонд, зи кирдори худ дар шигифтӣ бимонд. Чу бархонд нома, сараш хира шуд, ҷаҳон пеши чашмаш ҳама тира шуд. Чунин дод посух, ки Ковуси кай ба Ҳомун дигар наспарад низ пай. Ту ҳар гаҳ ки оӣ ба Барбарситон, саворон ҳама гирд карда инон, ҳамин банду зиндонат оростааст, агар роят ин орзу хост аст. Биёям ба ҷанги ту ман бо сипоҳ, бар ин гуна созем оину роҳ. Чу пӯянда бишнид гуфтори ӯй, бигардиду омад сӯи номҷӯй. Якояк сухан назди Рустам бигуфт, ки беҳуш варо дидаму девҷуфт. Ҳамон посухаш низ дар хур набуд, ки оҳарманаш кард дил пур зи дуд. Чу бишнид посух гави пилтан, далерони лашкар шуданд анҷуман. Баромад хурӯшидани карраной, Таҳамтан ба Рахш андар овард пой. Сӯи жарф дарьё биёмад ба ҷанг, ки бар хушкбар буд раҳ бодиранг. Ба киштию заврақ сипоҳи гарон бирафтанд бар сӯи Ҳомоварон. Ба тороҷу куштан биёростанд, аз озарм дилҳо биперостанд. Чу солори Ҳомоварон зин сипоҳ шуд огоҳу аз Рустами кинахоҳ, бубоист ногоҳаш омад ба ҷанг, набуд рӯзгори сукуну диранг. Барошуфт зон марз баршуд хурӯш, ҷаҳон омад аз ғорату хун ба ҷӯш. Чу берун шуд аз шаҳри худ бо сипоҳ, бар ӯ рӯз ҳамчун шаб омад сиёҳ. Аз овои шайпуру ҳиндӣ дарой, ту гуфтӣ сипеҳр андар омад зи ҷой. Чапу рост лашкар биёростанд, ба ҷанг андарун номвар хостанд. Гави пилтан гуфт: «Ҷангӣ манам, ба овардгаҳ бар дирангӣ манам». Бипӯшид пас ҷавшани корзор, ба Рахши даманда баровард бор. Баровард гурзи гаронро ба дӯш, барангехт аспу баромад ба ҷӯш. Чу диданд лашкар бару ёли ӯй, ба даст андарун гурзу кӯполи ӯй, ту гуфтӣ, ки дилшон баромад зи тан, зи ҳавлаш пароканда гашт анҷуман. Гурезон биомад ба Ҳомоварон зи пеши Таҳамтан сипоҳи гарон. Чу биншаст солор бо ройзан, ду марди ҷавон хост аз анҷуман, бадон то фиристад ҳаман дар замон ба Мисру ба Барбар чу боди дамон. Яке нома ҳар як ба даст андарун, набишта ба дарди дил аз оби хун, каз ин подшоҳӣ бадон нест дур, ба ҳам буд неку баду ҷангу сур. Гаредун ки бошед бо ман яке, зи Рустам натарсам ба ҷанг андаке, вагарна аз ин бар ҳама бад расад, дароз аст бар ҳар сӯе дасти бад. Чу нома ба наздики эшон расид, ки Рустам бадон дашт лашкар кашид, ҳама дил пур аз бим бархостанд, сипоҳи ду кишвар биёростанд. Ниҳоданд сар сӯи Ҳомоварон, замин кӯҳ гашт аз карон то карон. Сипаҳ кӯҳ то кӯҳ саф баркашид, зи гарди сипаҳ моҳ шуд нопадид. Чу Рустам чунон дид наздики шоҳ, ниҳонӣ барафганд гурде бароҳ. Ки шоҳи се кишвар ҳама ҷангҷӯй, ба як раҳ сӯи ман ниҳоданд рӯй. Агар ҷангро ман биҷунбам зи ҷой, далерон надонанд сарро зи пой. Набояд каз ин кин ба ту бад расад, ки кори бад аз мардуми бад сазад. Маро тахти барбар наёяд ба кор, агар бад расад бар тани шаҳриёр. Чунин дод посух ки ман деш аз ин, нагустурда аз баҳри ман шуд замин. Чунин буд то буд гардон сипер, ки бо нӯш заҳр асту бо кина меҳр. Ва дигар ки доранда ёри ман аст, паноҳ асту меҳраш ҳисори ман аст. Ту мар рахши пӯяндаро деҳ инон, биёрой гӯшаш ба нӯги синон. Ва зешон яке зинда андар ҷаҳон мамон, ошкоро на андар ниҳон. Таҳамтан чу бишнид гуфтори ӯй, бисечиду зи ҷанг бинҳод рӯй. Барангехт он рахши пӯяндаро, ҳаме ҷуст он ҷанг ҷӯяндаро. Даромад баробар ба ҷанг истод, бар он душманон чашми худ баркушод. Рустами сарфароз сӯи ҷои худ дар замон рафт боз. Ба оромгаҳ буд то шаб гузашт, дигар рӯз чун шед рахшанда гашт. Зи ҷой андар омад гави пилтан, сафе баркашид аз ялон анҷуман. کردن رستم با سه شاه و رها شدن کاووس از بند. دگر روز لشکر بیاراستند، درفش از درویه بپیراستند. تهمتن چو لشکر به هامون کشید، سپاه سه شاه و سه کشور بدید. چونین گفت با لشکر سرفراز که امروز مژگان بدارید باز. بشو یال بینید و اسپ و عنان، دو دیده نهاده به نوک سنان. اگر 100 سوارند و گر 100,000، فزونی لشکر نیاید به کار. چو ما را بود یار یزدان پاک، سر دشمنان اندر آرم به خاک. وزان سو شهان نیز بر پشت پیل، نشستند و لشکر کشیده 2 میل. ز بربرستان بد 160 پیل، شده جمله جوشان چو دریای نیل. ز هاماوران بود 100 ژنده پیل، یکی لشکر ساخته تا 2 میل. سوم لشکر مصر صف برکشید، هوا نیلگون شد زمین ناپدید. تو گفتی جهان یک سر از آهن است، و یا کوه البرز در جوشن است. پس پشت گردان درفشان درفش، به گرد اندرون سرخ و زرد و بنفش. از آواز گردان بتوفید کو، زمین آمد از نعل اسپان ستو. بدرید چنگ و دل شیر نر، عقاب دلاور بیفگند پر. همی ابر بگداخت اندر هوا، برابر کی دید ایستادن روا. چپ و راست لشکر بیاراستند، دلیران همه رزم و کین خواستند. گرازه بیاراست بر میمنه، بدان سو کشیدند لشکر بنه. سوی میسره نام بردار شیر، زواره که بود اژدهای دلیر. به قلب اندرون پور دستان سام، ابر کوهه زین درون خم خام. بفرمود رستم که تا کرنای، زنند و بجنبند لشکر ز جای. برآمد درخشیدن تیغ و خشت، تو گفتی هوا بر زمین لاله کشت. بدان سو که او رخش را راندی، تو گفتی که آتش برافشاندی. ز خون دشت گفتی که رود زم است، نه رزم گو پیلتن رستم است. بریده ز هر سو سر ترکدار، پراگنده خفتان همه دشت و غار. تهمتن مران رخش را تیز کرد، ز خون فرومایه پرهیز کرد. همی تاخت اندر پی شاه شام، بینداخت از باد آن خم خام. میانش به حلقه در آورد گرد، تو گفتی خم اندر میانش فشرد. ز زین برگرفتش به کردار گوی، که چوگان به زخم اندر آید بر روی. بیفگند و بهرام دستش ببست، گرفتار شد نامبردار شست. به خون گشته آغشته هامون و کوه، ز بس کشته آمد ز هر دو گروه. شه بربرستان به جنگ گراز، گرفتار شد با 40 سرفراز. نگه کرد پس شاه هاماوران، همه کشته دید از کران تا کران. گروهی ز ناماوران خسته دید، گروهی به بند گران بسته دید. گو پیلتن دید با تیغ تیز، فگنده بران رزمگه رستخیز. بدانست کان روز روز بلاست، بر رستم فرستاد و زنهار خواست. به پیمان که کاووس کی با سران، بر رستم آرد ز هاماوران. Саропарда ву ганҷу тоҷу гуҳар, парастинда ву тахту заррин камар. Бар ин барниҳоданд у барсохтанд, сипоҳи се кишвар бипардохтанд. Чу шоҳи ҳамовар ба шаҳр андарун биомад, бибиншаст бо раҳнамун. Фиристоду Ковус ро оварид, бадӯ дод гоҳаш чунон чун сазид. Чу аз даж раҳо кард Ковус ро, ҳамон гиву гударзу ҳам Тус ро. Силеҳи се кишвар, се ганҷи се шоҳ, саропардаи лашкару тоҷу гоҳ. Сипаҳбад ҷуз ин хоста ҳарчи дид, ба ганҷи сипаҳдори Эрон кашид. Биёрост Ковуси хуршидфар, ба дибои румӣ яки маҳди зар. Зи ёқут тоҷу зи пирӯза гоҳ, гуҳар бофта бар ҷалили сиёҳ. Яки асп раҳвор зер андараш, лигоме ба зар ажда бар сараш. Ҳама чӯби болош аз уди тар, бар ӯ бофта чанд гуна гуҳар. Ба Судоба фармуд кандар нишин, ниҳон рав чу хуршид зери замин. Ба лашкаргаҳ овард лашкар зи шаҳр, зи гитӣ бар ин гуна ҷӯянда баҳр. Бар ӯ анҷуман шуд зи барбар савор, зи Мисру зи ҳомоварон 100,000. Сипоҳаш фузун шуд зи 300,000, зиреҳдору бар густувонвар савор. Шумо маҳфили адабиро ба истиқболи ҷашни ҳазораи Шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед.